мо баҳри чӣ дар ин дунёем бародаронам? оё маънои ҳаётамон он аст ки оиладор шавем? оё маънои ҳаёти мо он аст ки либосҳои зебо пӯшем? оё маънои зиндагии ман дар он аст ки барои худ хонаи боҳашамат бисозам? оё мо дар дунё бо ҳамин мақсадем, ё ин ки мақсади боду пушти мо хидмати Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро кардан аст? баҳри чӣ Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло шуморо ба ин дунё равон кардааст ба муҳлати кӯтоҳ? ва ҳатто агар Аллоҳ ба шумо ҳаёти тӯлоние ато кунад, чанд сол умр ато мекунад? 80 сол, 90 сол ё ин ки 100 сол? вале баъд чӣ мешавад? баъд шумо меравед, умратон ба охир мерасад ва шумо бо худ чӣ мебаред? Чӣ мебаред бо худ? валлоҳи бародаронам, ин дунё то он дараҷаи ночиз аст ки шумо ба худ ҳатто тасаввур карда наметавонед, ҳатто дарк карда наметавонед. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола шуморо баҳри як муддати кӯтоҳ офаридааст, танҳо бо мақсади он ки ӯро ибодат кунем, ба ӯ муроҷиат кунем, ӯро бипарастем, то ки мо дини ӯро дар ҳаёти худ татбиқ кунем. ҳамагӣ ду чиз, маънои мавҷуд будани шумо дар ин дунё он аст ки динро дар ҳаёти худ ба амал татбиқ намоед ва динро дар рӯи замин барқарор намоед. ҳамааш оддӣ аст, дин дар ҳаёти худам ва дин дар ҳаёти атрофиёнам. ҳамин аст маънои ҳаёти мову шумо. айнан ба ин хотир мо дар ин ҷоем. валлоҳи бародаронам, барои Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола фарқе надорад ки чӣ қадар пул дорӣ. барои Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола фарқе надорад ки дар чӣ гуна мошинҳо сайру гашт мекунӣ. барои Аллоҳ фарқе надорад бо ҳашаматии хонаи ту чанд то ҳуҷраи хобӣ дорӣ, чанд то ҳуҷраи бошукӯҳ дорӣ ва ё харакҳои хоросангӣ дорӣ. барои Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола фарқе надорад. ин ҳамааш чизҳои дунёӣ аст. الدنيا ملعونة وملعون ما فيها لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. расули Аллоҳ алайҳи салату ва салам мегӯяд, ин дунё чунон беқадр аст, ин дунё то дараҷаи маслуқ аст, ин дунё то ҳадде ночиз аст дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола, то ҳадде ночизу беарзиш аст. ӯ мегӯяд агар зеро ки чунин нест, агар ин дунё ҳадди ақал зарраи арзиш медошт дар назди Аллоҳ, пас Аллоҳ ҳатто як кофирро намегузошт ки аз оби ин дунё ақаллан қатрае бинӯшад. ӯ ҳатто ба як кофир қатраи об нӯшидан намегузошт. тасаввур кунед, шахсеро ки ба Аллоҳ нафрат дорад, ба паёмбари худ нафрат дорад, душмани ислом аст, душмани ошкор ва аслии Аллоҳ аст, вале навобаста аз ҳамаи ин Аллоҳ ба онҳо ато мекунад. роҳҳои онҳоро ба сӯи имконоти гуногун кушода мекунад. ба онҳо ато мекунад пул, мошинҳо, занҳо, қасрҳо, қудрат, ҳокимият. Аллоҳ ба онҳо ато мекунад. чаро охир? чунки ҳамаи ин дар назди Аллоҳ зарраи арзиш надоранд. ин ҳамааш ночиз аст, комёбӣ дар ин нест. вале аламовар он аст ки мову шумо мусалмонон, ман ва ту онҳое ҳастем ки дин бароямон равон шудааст, онҳое ҳастем ки ҳаёт бароямон ато шудааст, онҳое ҳастем ки бароямон неъмати бузургтарин ато шудааст. бузургтарин неъмат расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва Қуръон мебошад. лек мо ин ҳамаро як су гузоштем. мо аз роҳи паёмбар алайҳи салату ва салам рӯй гардонидем. мо дини ӯро гузоштем, мо роҳи ӯро гузоштем, мо суннати ӯро гузоштем ва ҳамааш баҳри чӣ? ба хотири чӣ мо ҳамаи инро гузоштем бародарам? баҳри ин дунёи гузаранда? баҳри дунёи ночиз ки ин дунёро тарк карда бо худ чизеро бурда тавонист? оё ба касе муяссар шудааст ки аз ин дунё рафтаву чизеро бо худ бурда бошад? вале ба ин нигоҳ накарда мо ба ҳамон домҳо қадам мемонем. мо низ ҳамон хатогиҳоро такрор мекунем. суоле ба миён меояд ки шумо ҷонибдори киед? аз худ ин суолро бипурсед. шумо дар ҷониби кӣ ҳастед? дар ҷониби Аллоҳ? ҷонибдори паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам? дар ҷониби кӣ ҳастед шумо? фақат илтимос худро бо ин баҳонаҳои беохиру худсафедкуниҳо фиреб надиҳед. лақиданро ҳама метавонанд азизам. агар бо лақидани холӣ биҳиштро ба даст оварда мешуд, пас азизам фикр кун ки мо ҳамаамон аллакай дар баландтарин мақоми биҳишт қарор гирифтем, дар фирдавси аъло. лекин ба саҳобагон нигаред ва ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам нигаред. чӣ қадар кам гап мезаданд, вале чӣ қадар зиёд амал мекарданд. мо бошем имрӯзҳо танҳо мелақем, вале амаламон сифр аст. инак шумо дар ҷониби кӣ ҳастед? валлоҳи бародаронам, ҳар як нафар барои худ хушбахтӣ меҷӯяд. ҳамаи мо муваффақ шудан мехоҳем. ҳама то охирин нафарамон, фарқ надорад мусалмон бошад ё номусалмон. ҳама мехоҳанд ки комёб бошанд,
ҳама мехоҳанд ки хушбахт бошанд. ҳар кас мехоҳад аз дигаре пешқадам бошад. аллоҳ ба шумо расулашро равон кард. аллоҳ ба шумо китобашро яъне қуръонро нозил кард, то ки ба шумо роҳи муваффақиятро нишон диҳад, то ки ба шумо роҳи хушбахтиро нишон диҳад. мо бошем аз ин рӯй гардонидем ва ба чӣ чизҳо рӯй овардем? мо ба чӣ чизҳо рӯй овардаем? маро аксар вақт мепурсанд: ахӣ, чаро ба мо чунин қисмати вазнин омадааст? ба фикратон чаро мо дар чунин залилӣ қарор дорем? расули аллоҳ гуфтааст: ман шуморо дар роҳи дуруст гузоштам, ман шуморо дар роҳи рост ва покиза гузоштам. ҳатто шабаш монанди рӯз аён аст. ман ҳама сангу хорҳои онро бартараф кардам. ва акнун фикр кунед, шахсе ки ба шумо чӣ гуна баъди ҳоҷатро дафъ кардан, мустаҳаб карданро омӯзонидааст. На танҳо мустаҳаб карданро, ва ҳатто бо кадом даст иҷро кардани онро омӯзонидааст. омӯзонидааст ки бо кадом даст иҷро кунем. ба фикри шумо шахсе ки чунин маълумотҳоро бароятон омӯхтааст, ба шумо роҳи ростро нишон надода дар гумроҳӣ мегузорад? ӯ ба шумо харитаи дақиқро тасвир кардааст. ӯ роҳнаморо ба шумо супорид. маро мепурсанд ки ахӣ, чаро ба ман дин лозим аст? дин ба ман чӣ лозим аст? ман чунин ҷавоб мегӯям: дин ин GPS навигатори ҳаёти мо аст. бидуни дин, дӯсти азизам, ту ҳамагӣ як рӯҳи гумроҳ гаштаӣ. ту аз паси нозунуз ва хоҳишоти нафсат мегардӣ, вале дин ин роҳнамо аст. ман роҳгум задам, дӯсти азиз, намедонам куҷо равам, чӣ кор кунам ва бо кӣ бошам? ба дин муроҷиат кун, ба роҳнамоят. ӯро зеркашӣ кун, нуқтаи охирон, ҷаннатро интихоб кун. ин аст макони ту, ин аст истгоҳи охирини ту, ин аст масири ҳаракати ту ва ба пеш. вале на, роҳ аён аст, ана он, дақиқан дар пеши чашмамон, вале ҳар кас худро профессору олим метарошад. гӯё не, дӯсти азиз, боварам кун, аз ин ҷо ба тарафи чап гард ва ман ба ту чӣ хел кӯтоҳ кардани роҳро нишон медиҳам. аз ин ҷо ба тарафи рост гард. боварам кун, ман аллакай дар ин ҷо будам, вале ҳамин ки ба тарафи рост мегардад, оғоз мешавад. валлоҳи ин чӣ хатогист? ман дақиқан ёд дорам ки ин ҷо дарахте буд, шояд онро буридаанд. биё ба чап, ё ин ки ба рост. не, биё ба ин сутобхӯр. дӯсти азиз, чаро ту вақти худро беҳуда сарф дорӣ? масири ҳаракат ошкор аст, роҳ аён ва равшан аст. والله برادران خواهرانم خواهش میکنم این نقطه نظر رو بفهمید. الله سبحانه و تعالی عموما در آرزوی تأثیرات از آن چیزهایی نیست که شما خود به فکر خود اختراع میکنید. اکثر وقت آدمان گمان میکنند من میدونم که این همان راه است، ولی من میخواهم که الله را در تأثیرات گذارم و با خواست خود عمل کنم و یا عمل الهی را اجرا نمایم. الله سبحانه و تعالی با این عمل شما تأثیرات نمیکند و الله سبحانه و تعالی از شما چنین چیزی را انتظار نیست و الله سبحانه و تعالی این را آشکارا گفته است. این راه من است، این طریقه من است، این پیامبر من است و شما کامیاب میشوید تنها اگر با راه او روید. حرکت با هر کدام راه دیگر شما را به هلاکت میبرد، حتی اگر زیر لوای دین باشد. گوش کنید، اگر من اختراع کردن بخواهم و از همین آغاز میشود موضوع نوآوری یعنی بدعت. اگر من نمودی نوع عبادت را اندیشه‌رانی کرده اختراع کنم از قلب پاک و تنها بهر الله سبحانه و تعالی، پس دقیقاً همین نوآوری شما را بالاخره به هلاکت میبرد، به شرطی که پیامبر اجرا نکرده باشد آن را. چون که الله به اختراعات شما نیاز ندارد. الله کاملا روشن کرده است. این است راه برای شما، این طریقه درست است و بدون کمبودی است. اگر آن را پیروی کنید پس کامیاب میشوید. لیکن اگر پیروی نکنید، اگر هر چیزی را از خود بافته برآرید، گاه به چپ و گاه به راست بگردید، پس شما خود را به انجام بد برده میرسانید. همش عادی است.